телефони игровой, телефон барои навигатор, барои таксиё, телефоне ки ай ҳама процессораш бақувватай ва ба ҳамин нархи худаш арзандаай. Телефони Redmi Note 14 Pro. Дохили комплекти телефон защитная пленка, чехол, кабел, блок, тамоми чиз мешавад. Дига ягон чизга телефонда харидорӣ намекунед. Дизайни телефона бинед, телефон чӣ хел дизайн дора. Экранаш 120 Гц кор мекунад. Процессориш Mediatek Dimensity 7300 Ultra мешавад. Камераш бошад 200 мегапиксел. Тарзи коркунии камера телефона бинед ки чӣ хел камера мекунад ва дар комментария нависонед ки ба нархи худаш меарза ё ки намеарза. Ман айбат тарзи камера кардани телефон чанд қа пеш мебура, ҳамаш дар инҷа подробно гуфтаги 20x телефон пеш мебура. Ҷои зарядяки Type-C, колонкаш стереодинамика. Нархи телефон дар магазини Realphone 22500 рубл. Ба ҳамин нарх успед ки харидорӣ кунед. Рақаму дар булои экран барои муроҷиат.